ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13та мошинои нав қабул кардаем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳо аз 6000 сомонӣ сар мешаванд. Реална аз 6000 сомонӣ ки 100%. видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависен ки ба шумо чӣ хеле мошин, хона, замин, квартира дар кора дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ лабои намуд дошта бошем барои реклама кардан, дар номерои имо ва ватсап рӯй кунен. мо дар видеои оянда реклама мекунем. видеонавора то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падилса кунен. дӯстон, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомони 90 дирам. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. як мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, соли бароишаш 1999 солае, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторош 1.8 литрае. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. балонош 4та миёна аст, хадавой дорад, пӯшидагӣ надорад. дӯстон, мошин барои правека тайёр мегӯяд соҳибаш кадоме ки мехарад мошина метавона дар усто правека кунад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 45000 сомоние ки бо хайхто қатишон маслиҳат мекунем. мошин умуман қарз ва кредит дода намешавад. агар хоҳиш карда ки беҳуда занг назананд, кадоме ки наличӣ мехарад бо гап мезанем. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед ва маълумоти бештарша гирем. дем мошини фурӯшӣ дем мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон Opel Astra F ки хачбек, соли бароишаш 1991 солае ки неки ранги 97 аст, яънеш беҳтаринае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторош 1.6 простой. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки 4та балони нав аст, қариб састияниш нағзае. дӯстон, мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархаш 22200 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме харидори аниқ бошад, мошина биан айпеш бинанд, бо савдо мешавад. беҳуда занг назанафтагай хоҳиш кардагай. рақамошон дар поёни видео дӯстон, кадом метавонед харидор бошен. ай 22200 сомонӣ бо арзон мешавад. марҳамат. сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi дӯстон, соли бароишаш 1994 солае, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 1.6 литри простой аст, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4та балони миёна ҳаст, хадавой дорад, ягон ҷушта, ягон сарапина чӣ надорад. хай бо дигар маълумоти праша мегирем. дӯстон, мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад ки Калхозобод мешавад. дӯстон, ай Қурған Устара. нархаш 13000 сомоние ки бо савдо ҳам дорад, кадоме ки харидори аниқай, свети радмӯихчай серебристияй. метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гиред. чорум мошини фурӯшӣ чорум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон Opel Astra J аст, соли бароишаш 1998 солае, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми моторош 1.6 литрае, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки свети филалети, свети радмӯихчай. мошин обогрев сидения дорад ва 4 далаш электропакетай, аккумулятори нав задагай. мошин 100%. нашод ҳуҷҷат балонҳо ягон чӣ гуфтагӣ нестанд. дӯстон, дигар маълумотша мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 29900 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидор бошед, дар ҳамин рақамошон муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гирен. агар шумо бардори мошини фурӯшӣ дошта бошед, дар номерои ватсап рӯй кунед. дар видеои оянда реклама мемонем. панҷум мошини фурӯшӣ панҷум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст Chevrolet Lacetti аст ки соли бароишаш 2005 солае, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 1.6 простой аст, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фақат як кор дорад. ҳамин коробкаш камтар скорса дерч мекунад, мега пайваст мекунад. хай ҳамира расходча минус мекунем, фақат ҳамин коробкаш да скорсда кор дорад. тамом.
4 та балонош созай ва трезошам яъне ки бо электропакет мешаванд, кондитсионер дорад. Дигар маълумоти парашам мегирем дӯстон. Нархаш 22000 сомонияе ки нашуд арзон ягон чи нагуфтам ва варианти алиши дорад. Метавонем ки дигар маълумотша гирем. Шашум мошини фурӯшӣ. Шашум мошини фурӯшӣ дӯстон бо ҳастаи Mercedes-Benz C-класс соли бароишаш 1994 солаи судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотораш 8 литраи коробкаш механика 4 та балонош миёнае дӯстон хадавой дорад. Нашуд ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нестанд, дигар маълумотша мегирехтон. Мошин дар пойтахт қарор дорад, дар шаҳри Душанбе. Нархаш 35000 сомонияе ки бо савдо ҳам дорад. кадоме ки харидори аниқ бошад, рақамошон дар поини видео метавонен муроҷиат кунед ва маълумоти бештарша гирен дӯстон. лайкотон намуни лайкотон дареқ надорем. видеонавори мо дар имотон падилса кунен. чӣ мошине ки дар кора дар комментария нависем, мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз ВАЗ 2110 ҳастае ки молодёжное ярдо бардоро хоҳиш карда буданд ки ҳами хеле ёве монем. соли бароишаш 2004 дӯстон, судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи монитор дорад, 4 та балони миёнае, хай трезош, 2 та дари пешаш бо электропакетае дӯстон. дигар маълумоти парашам мегирем. свети радноюш. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 10000 сомонияе ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поини видео дӯстон. ягон маълумот ба шумо фаҳмо набошад, метавонен занг занед ва маълумотҳои 100%-аша айхчон гирем. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ дӯстон як тайга Mercedes-Benz ҳастае ки соли бароишаш 1995 солаи судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 8 литраи коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та электропакет дӯстон хадавой дорад, 4 та балонш миёнае. фақат камтарак ами рӯи капотош кор дора афтагӣ, яъне ки дар авто сӯхтагӣ борияе. агар хоҳем краскаш мекунем, нахоҳем не. дигар маълумотша дӯстон худтон мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 27500 сомонияе ки бо савдо ҳам дорад. кадом метавонад харидор бошад, рақамошон дар поини видео метавонен муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гирен. беҳуда занг назанед, офтагай соҳибаш хоҳиш кардагай марҳамат, кадом метавонад харидор бошад, метавонед маълумотша гирен. наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстон хачбек молодёжни соли бароишаш 1997 солаи судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 простои ҳастае, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. раднои краскаи хичаи сирхай дӯстон, задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин 100% бе ягон сарапинае. мошина барои худам тайёр кардагӣ мега хай пул дар кошта мефурӯшем. мошин 4 моҳи дига танировка дорад, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, бе ягон камбудия. 4 та балони 100% ки мошин бе ягон камбудия. мошин дар Душанбе қарор дорад, дар пойтахт. нархаш 33000 сомонияе ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ боша гуфтагай бо арзон мекунем, чақчақ мекунем. рақамошон дар поини видео метавонен маълумоти 100%-аша гирем. даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Opel Vectra B, яъне ки Opel Duty. соли бароишаш 1997 солаи судишуриш бензин газ ҳастае, кор мекунад. объем мотораш 6 литраи коробкаш механикаи мошин 100% кор мекунад. мега камтарак кор дора ки ярду ҷош ҳамахел сарапи не крас кардан накурае. агар хоҳен мекунед, нахоҳен не. дар сурат иҷа омадагӣ нестае ки сарапина дора. мошин маслан намехӯрад, гуфтагай люк надорад, кондитсионерам надорад. дига ҳама ҷош 100% задагӣ пӯшидагӣ надорад, варид надорад. фақат ами якду ҷош сарапинае. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон, нархаш 18500 сомонияе ки нархи ахиронша мега, дигар савдо намешавад. агар кадомитон дилша ёфтатонед, метавонед ки арзон кунед, мошина гирен, марҳамат. 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ навбатии мо дӯстон ВАЗ 2106 ки яду бародар хоҳиш карда буданд. соли бароишаш 1988 солаи судишуриш
бензин газ дорад, кор мекунад. Абиёи мотораш як 3 литри простой каммасраф. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин светаш ҳам хел савз ай. мошин ба ягон камбудия мега ҳуҷҷат дорад ва мошин учот синмат кардагиай ҳама ҷо 100% дар ҳолати хуби техникаи. мошин дар конибодон қарор нархаш 6000 сомонияе ки бо кадоми харидори аниқ бошад бо ягон чи мегзарам. рақамошон дар поини видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гиред. 12 мошини фурӯшӣ. ваз 2107 дӯстон, соли баргашаш 1991 солае ки судишвориш бензин газ дорад. абиёи мотораш як 6 литраи, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби миёнае ки хай созаш 100% кор мекунад. балонош мега 60% хадавоям дорад дӯстони азиз, яъне ки 60-70% балоношай мошин дига ҳамаҷош созай. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархаш 8000 сомонияе ки бо савдо ҳам мешавад. 4 диска дорад. мошин молодежни кардагия мошин дар хона хова мега мефурӯшад мешавад. рақамошон дар поини видео метавонед маълумоти 100%-аша айхчон гиред. 13 мошини фурӯшӣ. BMW 3 Series дӯстони азиз, соли бароишаш 1991 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. абиёи мотораш як 8 литраи, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибаш. 4 балони миёна хадавой ва 4 диска дорад ки мошин соза мега дар хона ховай. мошин задагӣ надорад ва алишиам мешава гуфтагия. мошин дар шаҳри душанбе. нархаш 10500 сомонияе ки бо савдо ҳам мешавад ва варианти алишиам дорад. рақамошон дар поини видео дӯстон метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гиред. 13 эълон доштем дӯстон. агар шумо хеле мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира дошта бошед барои реклама, дар номерои имо ватсап рӯй кунед, мо реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.